Баржонон нигоҳ кунед. Toyota Camry 2 комплектация SK, не XL, SK не. Хуб, мотораш 3.5-6 цилиндра буд, солаш 2010. Ҳолаташ хушроак аст. ҳуҷҷатош сол омад буд, утилизатсия ҳам доштааст. Марҳамат, срочни фурӯхта бошад, нархи беҳтарин 120,000 сомон бар барҷонои ман, беҳтарин нарх аст. боварӣ дорам ки ҷош ва савдо мекунам. Барои ҳамин срочни успет кунед. Без ключовой доступ, диска балончош ҳам дар ҳолати хуб аст. 2 рӯз пеш ба фикрам якта инҷа автосентерро сиёмка карда гидам 133,000 дар хотиратон бошад. 131,000 ё 130,000 ҷошта савдо кардам. ин ай бардарҷонои ман, ин ҳамин додаракҳои мо овардагаст. нархи беҳтарин ба розӣ шудам. 120,000 сом боз камтарак муомила доштааст. XL аст, тоза XL. Без ключовой доступ, сидени лифт ҳар ду тараф. Вин-код марҳамат мезанед, мебинед. ҳолати салончош ҳам бинед. Акустика JBL, 12-зонный климат контрол. Обогрев сидений, старт-стоп, кожный руль, мультируль, круиз-контрол, 189,000 мил пробег, ягон ачивка надорад, мошинча заводиёни аст. Харидорон ина марҳамат кунед, варианти беҳтарин срочни фурӯхта мешавад. Марҳамат дӯстон, Lexus GS соли 2016, мотор 7.5 Америка. Навора то охира бо диққат тамошо кунед. Ин нархи ки мондем охирин нарх нест, бо муомила дора. Мошинчаро як бор састаниша тамошо кунед. 4 балон нав, дискачако родной, 7 мод тонировка, 1 сол ҳуҷҷат, утил дора. Рафтем. Нигоҳ кунед. Чӣ хеле десем мошинча краска кор надора. Танаш зурбат. Ина ҳолати балонош. 4 дар бесклишвой. Люк. Даш слипер зон. Ина марҳамат види қафош. Нигоҳ кунед партрони пеш қафо. Марҳамат, салони мошинча. Мошин зинда аҳамиятен шерӯинар. Памят сидени лифт. Аҳамиятен салонча. Дач слипизон, тем липсток, мультирул. Ана обогрев, обдув, климат-контрол, старт-стоп, сережима, джойстик. Марҳамат шерӯинар, номеро кази навурда аст. Смела алоқа да броин. Варианти алиша напурсидем, рӯзи гап мешава, намешава. Хулас, лайкҳоро бизанем, меҳмон бошен, ҳатман подписатсия кунед. мошинхар бошӣ, ин мошинчия тамошо кун. Мана туба на панав, ранга бин, саф сафед. Ягон ҷи мошин ба ручка боин даҷи сарафи нашнест. Барфи штегиам таом ҳайрон. Шарм доштаст ки ман сафедми, ин сафед мегуфта. Ин қомата бин. Диска балон нах панав, Honda серви 2010. Мотори мошин 2.4 бензин, ДВД, мошин Корея, ҳам вагони. 4 электропакет, 4 обогрев сидений, монитораш айзарни камера, патрони. Пробеги мошин 120,000. Документош ҳамаи солона, мошин сатан. Нархаш 160,000 сомон. Биё бу мошин савдо мешавад. Ин хел тоза ту ёфта намекунед.